ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубутан сеҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки канали маро дастгирӣ мекунен. дӯстони азиз, бо дастгирии шумо мо ба ҳамин рӯза расидем. аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. апо хоҳарои меҳрубон, лайку комментариҳои шуморо интизорам. апо хоҳарои меҳрубон, ина даиҷа бошад сосискаҳои мо ҳалолай. дӯстони азиз, гуфтам як бор нишон диҳам, бо нагӯем ки дар Россиян сосискаҳои хугӣ мехӯранд. ина магазини халал ҳаста, ҳамунҷа мегирем сосискаҳоро. ина сосискаҳоро пӯст кард ганҷина озимада ёрдам дода истай. ина даиҷа бошад дута слоёни теста гирифта будам. ина слоёни тестаи мо ҳар душа ҳозир ҳамин сосискаҳо кати оромете мепазем. ина дӯстони азиз, хамирша тунук кардам. штатифам кор накарда истай, барои ҳаминам хеле навор карда истам. вале асоби ҳам гузара насиб боша, нимаш гузашта нимаш не. ай бачаам Муҳаммадҷон гузаштаги ай ганҷинаву Шоҳина гузаштай. барои ҳамин ҳоли ҳозирашта заказ накардам, насиб боша ябора як штатифи калон заказ мекунам. инанам хеле карда ҳозир мепечонем. ина дӯстони азиз, ду қабат печондам. ина дӯстони азиз, печондам хеле карда буридам. ҳозир болоша тухм мекунему, дар духовка мемонем. ина дӯстони азиз, ино тайёр шидан. ҳозир кӯдакҳо чой мехӯранд. барои полдникшон кардам. беҳад ба маззаи духтаро. ҳатман тайёр кунем, осон ва кам харҷ. ина дӯстони азиз, беҳад ба мазза ҳай. ина таршам пухтаги хушрӯ. чӣ хел будааст бачаҷон, ба мазза ҳай? ба мазза шида? ҳамаша хӯрда метавонӣ? ҳамаша мехӯрӣ? ошид шава биги бизан. ҳамаша бихӯ бо мекунам, майли? хушрӯая? ош шава бачамда. омаҷини ман тайёр шид. саҷик медрояд. бачамда мекардам. хаям бачаҷон, ҳозир мебиём дусад пас. ина имрӯза менюшон будааст. запеканка творожная, обеда рассольник. бачаи ман нағз намебинад. банан ужинда. даиҷа боша ман ана иша пур кардам. ина даиҷа согласие медодаем барои видео кардан. ҳамаша кардам. ина нависондам, подписора мондам. ина акун мерам. 2 соат пас омада бачаҷона мегирам. боша шкафчики Муҳаммадҷоне. ина номаша нависондам. Муҳаммад гуфтам. ина Муҳаммадҷон 6 тай бозӣ карда. бачам парво надорад бозӣ карда шидай. ҳамин омаданаш қинаю. дигар вақт хирсанд мешинам. ина иҷа печёркай. дӯстони азиз, садикаш камтар устарай. хай 6-7 минута ай пеши мактаби ганҷина расида мерем. ҳозир даиҷа меистам то духтар мабинам. автобус кати меоя. муоша бофта мондама. пӯшокаша бинам ку хидр чӣ хел пӯшок мепӯша. ҳамин остановкада меистам. ганҷинаҷонам мебинам. мактаб гусел мекунам. баъд 2 соати дига меистам анҷода. яке эфир мекунам.
дӯстони азиз, ина даиҷа боша мо имрӯз қати Муҳаммадҷон омадан даҳаи Садиқ ҷугорӣ харидем. Ҷугориҳои беҳад мулоими хушрӯ. Ина қариб 1 соат ҷӯшондем. бовар кунед ҳамахе мулоими беҳад бамазза. ина мо ҳозир мешинем қати кӯдако ҷугорӣ мехӯрем. марҳамат, касоне ки хӯрда истанд, шумо дар иштиёқи таом, одам ҳамчунин. дӯстони азиз, ин аст аз Faberlic заказчаи майдаки маҳай, лекин ё ҳамаш ай ойликам гирифтам. дӯстони азиз, ғайр аз иш, ина ин ҳамаш ай ойликам гирифтам. 545 рубл буд. ина ин барои ҳамин каша паша кардан, барои ҳамин чим гирифтам. ишам беҳад нағз будааст. ман фикр карда будам майдаҳай, лекин беҳад калони хушрӯ. ина барои ҳамон каструлчаое ки гирифтам, барои авваё заказ кардам. ина ин кафтирчаш беҳад маъқул шид. ин барои мӯйсар. ина ин гирдакаш маска барои мӯйсарай. ина иш боша барои уходи мӯйсарай. репениевое масло будааст. ин барои ҳамин духтарако биен якҷоя кор кунем, барое ки анахай ай ойли ки худам иёра гирифтам, ягон чи расход накардам. дӯстони азиз, ана барои хай хонатон ягон чизак мегирен, нав кор карданда, ана баъд хай ойлик мегирен. худохоҳ иншааллоҳ. хай ина манам кӯшиш карда кор карда истам, ро афтода нашидам. барои ҳамин шуморам ба кор даъват мекунам. даиҷа боша ҳозир мо ҳамроҳи Муҳаммадҷону Ганҷина ҳамин коржа харидем. ҳозир боша иёра ина сметана ята, сахарная пудра, иёра ҳардуша аралаш мекунем. баъд мешакем даи, баъд ай боло шоколад айҷурка мегузаронам. барое ки ана завтрак мекунам бачаҷони ман ё полдник мекунам. Муҳаммад ва камтарак мумкин ҳозир агар яке нараса кремам, ана зугушони молокоям хуш мекунам. агар нараса, ба фикрам мераса и коршмон майдаакай. апа ва хоҳарои азиз, ман шуморо ҳаматонро ба кор даъват мекунам. кори мо онлайн аст. биен ҳама каса якҷо мешем кор мекунем. ойлики зиёдӣ ҳеҷ кас дар зарар намекунад. барои шавҳаромон, барои зиндагимон ёрдам мешавад. баъзе одамое ҳастанд ки шавҳарошон коркунӣ намемонанд. ин кор барои занҳои хонашин беҳад кори осон ва дар интернет мешинед, берун намебароен. барои ҳамин биен ҳама каса якҷоя шида кор мекунем. дар ин кори Faberlic диплом ягон чи дар кор нестад. духтарои азиз, аз мо фақат интернет дар кор аст. ва агар мисол хоҳем тез пеш равен, ҳамин шиносотона мегирен, айтаги хитон регистратсия мекунем ва баъд пешравии ва ё пешравии шумо мешавад. духтарои азиз, пешравии шумо и пешравии мо мешавад. ҳамаи мо шиносо дорем, масалан ҳамсинф, дугона, ҳамсоя, хештабор. ана ва ёра мегирем, апа ва хоҳарои хидмон мегирем, регистратсия мекунем, ҳамроҳ кор мекунем. дӯстони азиз, ина ҳамахе торта ки мо мулоимак шидай. беҳад мулоими хушрӯ. ин торт барои тамбалаго. ина ира бинед чӣ хел хушрӯ питакса карда, беҳад фасон. беҳад мулоими хушрӯ. Муҳаммадҷон торта мехӯрем бача? ба маза. даиҷа боша оша бардоштам, дадам дандох. ин ош ай дасти дадамай беҳад оши фасон омадай. шавҳарам чи хеле ошҳои дадама нағз мебина, фақат мега ош кунен. ина и шавҳарам да гирифта мондем. ҳоз мо бардоштем, мо мерем мехӯрем. шавҳарам намедонам кай мегарда меоям. ин барои раисай беҳад оши фасон. ина дадам дастгирӣ мекунам. ман рафтам пӯшок куштам, дадам ош кардак. беҳад оши хушрӯ.